ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо. моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак боша. Ва бародарои азиз, пеш аз ҳама лайка биҷахен, лайки бобогира ва подписатсия ҳатман кунед, колокольчик канала ҷараён кунед, фикрҳои худтонро дар комментария бинависен. бачаҳо чайҷон, курси имрӯзаи мо, яъне имрӯз 10 апрелай соат 7:27 ба вақти Москва. ва бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл, бародарои азиз, 153 сомон доллар бошад, 12 доллару 37 сент. ва курси туркӣ бошад 182 лира, евро 11 евро, узбекӣ 140445 сумми узбекӣ. ва бародарои ҷон, як чизи дигарро мегӯям ки нав, яъне ки 2 минут нашудааст, яъне дар Сбербанк карта даромадам ва дидам курси имрӯза дар ҳақиқатан бо картаи Душанбе Сити 155 сомонӣ аст. ва бачаҳои чайҷон, гуфтаниям ки илтимос дар канал лайка биҷақен, дар видеои ман лайка биҷақен, подписатсия кунед ва хоҳиш мекунем ки дар историяи имоат омонем падилиса кунем ки канал хуб шавад ва ман тез видео карда дар шумо партом. ва гуфтаниям ки кадоме реклама кардан я ягон каналш ягон чиша метавонад бинависа дар поёни видео, дастгирӣ мекунем. ва боқӣ сарбаланду обод бошен. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. бачаҳои чайҷон.